бахшида ба рӯзи президент бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи вахш дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҷамоати шаҳраки зарнисори ноҳия мусобиқаи варзишӣ ташкило гузаронида шуд. дар мусобиқаи мазкур садҳо наврасону ҷавонони чусту чолок барои рақобат ва қувваозмоӣ ҳозир гардида аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон доданд. ман тӯли 3 сол мешавад ки дар толори варзишии Саид Мумин машқ меварзам. ман то ин муддат дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардам. дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷойи якумро ишғол намудам. бояд гуфт ки дар ин мусобиқа варзишгарон аз рӯи вазнҳои 25 то 50 килограмм миёни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. ҳунарнамоӣ ё худ қувваозмоии наврасону ҷавонпаҳлавононро бошад устодони ботаҷрибаи ин риштаи варзиш доварӣ намуданд. ҳамин аст ки танҳо беҳтаринҳо, махсусан онҳое ки рақиби худро бо чусту чолокӣ ба тахтаи пӯш хобонида тавонистанд, дар ин мусобиқа даст боло гаштанд. дар доираи нақша чорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо бахши кор бо ҷавонони ноҳия имрӯз дар ҷамоати шаҳраки зарнисор бо иштироки ҷавонону наврасони ноҳия мусобиқаи ноҳиявӣ оид ба гӯштини миллӣ гузаронида шуда истодааст. ҳамаи ҷавонону наврасон имрӯз бо як чеҳраи болида дар ин мусобиқа иштирок намуда ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ, медалу дипломҳо аз тарафи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва бахши ҷавонони ноҳияи вахш қадр карда мешаванд. бино ба иттилои масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия давоми 9 моҳи соли ҷорӣ варзишгарони ноҳия бо иштирок дар ҳама мусобиқаҳо 523 медал ба даст оварданд. дар ин муддат аз мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ 24 медали тилло ва 24 медали нуқраро соҳиб гаштанд. дар фароварди ин мусобиқаи варзишӣ ғолибон аз рӯи вазнҳои гуногун бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои омоданамудаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи вахш ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш қадрдонӣ шуданд. гузориши Искандар Давлату Толиб Сайф аз ноҳияи вахш барои барномаи иттилоъоти Навид.